Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди дарвозаи Ромид. Аз ин тараф ро ба сӯи шаҳри Душанбе, дар ин ҷо ро ба сӯи худи шаҳри Ваҳдат ва ҳайкали модар ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. На он қадар дур аз дарвозаи Ромид, дар деҳаи Якатон. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, на он қадар дур аз дарвозаи Ромид мебошад. Дар ин ҷо истгоҳ аст, мағозаҳо ва хонаи фурӯшимо дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо раҳи калон аст, наздик ба раҳи калон мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Мана ҳамин дарвозаям аз ҳамин ҳавлӣ мебошад. дута дар дура дӯстони азиз ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз қариб 9 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ бениҳоят ҳавлии калон аст. 10 сотиқам гӯем мешавад дӯстони азиз, 4 кунҷа мебошад ва пешакӣ мегӯем хубии ин ҳавлӣ дар он мебошад ки иҷозати сохмон ҳаст. Шумо метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда ва ягон намуд цех кушоед дӯстони азиз. Бениҳоят имконияти хуб аст, иҷозати сохмон ҳаст. Барои ҳамин барои соҳибкоро варианти хуб мебошад, метавонед харидорӣ карда ва ягон намуд тиҷоратро оғоз кунед. ҳатто саунаам карда метавонед, ҷои таъмири мошинҳо карда метавонед, ягон намуд цех, ягон намуд завод ба ҳазур карда метавонед дӯстони азиз. Дар ин тараф тахта завод аст. аз ин тараф бошад дӯстони азиз, ҷои сементблокборӣ, кафел, мармар аз ин тараф мебаранд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳам ҷои корам ҳаст дӯстони гиромӣ, метавонед дар ин ҳамин минтақа ҳамин ҷойҳо кор кунед, ё ин ки метавонед соҳибкор ҳамчун соҳибкор тиҷорати худро оғоз кунед дӯстони азиз. дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст, метавонед шурӯъ кунед. ҳозир бошад ҳавлиро як абзор мекунем, боз маълумоти иловагиро метиҳем. ҳатман навормона то охира тамошо кунед. баъд аз сабти ҳавлӣ нархи ҳавлиро эълон мекунем, фавран фурӯхта мешавад дӯстони азиз. фурсати хубро аз даст натиҳем. марҳамат дӯстони гиромӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз ҷои ҳозир мефаҳмонед. дар ин ҷо тамошобинони гиромӣ, аввал ҷои осиёб буд барои гандум. барои ҳамин метавонед харидорӣ карда дар ин ҷо ҳамин ҷои осиёб барои гандумро давом диҳем дӯстони азиз, ё ин ки ба дигар намуд дилхоҳ тиҷорат табдил диҳем. ихтиёри шумо. метавонед ба хлебзавод табдил диҳем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, дар ин ҷо бошад дегдонхона, дар ин ҷо ошхона ва дӯстони азиз, дар ин ҷо лакаи ҳуҷраҳои истиқоматӣ қарор доранд. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳаммом, дуюму сеюм ҳуҷра, чоруму панҷум ҳуҷра. ин ҷо меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, аз рӯи нақша ва дар ҳамин ҷо дар шавад дари асосӣ ба пуррагӣ аз боло бояд маҳкам мешуду. ин ҷо ҳамаш коридор мешуд дӯстони азиз, лекин мутаассифона имконият нашуд. барои ҳамин соҳиби хона ҳозир мефурӯшанд, фавран мефурӯшанд дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин аст. фишори обаш бениҳоят баланд мебошад. бовар кунед, бениҳоят баланд аст. баъди сабти хонаҳо фишори обро нишон метиҳем. дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз. ман ҳамин ҷо ҳуҷраи хоб аст. таъмир дорад ин хона. сеюм ҳуҷра ва дар ин ҷо боз ду ҳуҷраи дигар. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бинои иловагӣ мебошад, бо хишти пухта сохта шудааст. ва ин бошад панҷум ҳуҷра дӯстони гиромӣ. ман ҳамин гуна хона мебошад. замини ҳавлӣ 4 кунҷа ҳаст, заминаш калон. барои ҳамин шумо метавонед ҳавлиро харидорӣ карда ба ду қисм тақсим кунед дӯстони азиз. ё ин ки агар мисол акав додар бошен,
имконияти хуб аст. Ба ду қисм тақсим мекунем. Дар инҷо дарвозаи калон мемонед, дар инҷо бошад бинои нав ва мана ҳамин гуна ба ду ҳавлӣ тақсим кунем. Заминаш калон аст. ё ин ки боз як варианти беҳтарин фикр мекунем. ин дар он мебошад ки ҳавлиро харидорӣ мекунед, албатта ба ду қисм тақсим мекунед. Дар як қисмаш худатон зиндагӣ мекунед, дар қисми дигараш як цех мекушоед. дӯстони азиз, ягон намуд тиҷорате ки ба шумо махкул аст, дилхоҳ тиҷорат мекушоед. дӯстони азиз, хубиш дар он мебошад ки дар раҳи калон наздик аст, ба дарвозаи ромитам наздик мебошад. дар наздикии ҳавлӣ дӯстони азиз мактаб, садик, ду масҷид, бозор аст. Молбозорам на он қадар дур мебошад, наздик. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. барои ҳамин метавонед харидорӣ карда ягон намуд тиҷорат созен ва пули худи хонаро дар 1-2 сол аллакай барорем. дӯстони азиз, фикр мекунем имконияти беҳтарин. ҳозир обро нишон метиҳему, нархи хонаро мегӯем. бинед чӣ қадар фишори об баланд аст. дӯстони азиз, дар хона боз канализатсияам кардагӣ. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. барои ҳамин ба ҳазур метавонед харидорӣ намоед. нархи ҳавлӣ 530 000 сомонӣ, $50,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. фавран фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.